салон барномаи пайдоиш аст манзури шумо. Тӯбро ба вай деҳ, ба он тараф зан ё овози гол гумонан ин сару садоҳо аллакай шарҳи навбатии барномаро пай бурдед. бале, маълумоти ин навбат аз таърихи пайдоиши футбол аст. мусаллам аст ки ҳар сол 10 декабр ба таври расмӣ набошад ҳам рӯзи байналмилалии футбол ҷашн гирифта мешавад. футбол навъи варзиши даставие мебошад ки ҳадафаш ба миқдори бештар ба дарвозаи ҳариф ворид сохтани тӯб мебошад. дар айни замон аз ҳама маъмултарин ва дӯстдоштатарин намуди варзиш дар рӯи олам ба ҳисоб меравад. агар ба таърихи пайдоиши футбол назаре афканем, ақидаҳо гуногунанд. дар асл ҳеҷ кас намедонад ки бозии футбол кай ба миён омадааст. аз қадим дар байни халқҳои гуногун ба мисли футбол бозие ба тарзу шеваи гуногун мавҷуд буд. аммо муаррихон пайдоиши футболро дар ҳазорсолаи дуюм то милод ба давлати Хитой рад медонанд. ин бозӣ бо забони хитоӣ цучиу ном дошта, маънояш бо пой тила додан аст. бозии футбол ба низомиёни чинӣ имкон медод ки ҳолати хуби тарбияи ҷисмонияшонро нигоҳ доранд ва албатта тартибу қоидаи он аз футболи имрӯза фарқияти зиёд дошт. дар он замонҳо беҳтарин бозингарони футбол аз ҷумҳурии Хитой дониста мешуданд. бояд гуфт ки дар ҳоли ҳозир ин навъи бозӣ яке аз сердаромадтарин навъи варзиш ба ҳисоб рафта, тарафдоронаш ба миллиардҳо нафар расиданд. дар саросари олам хурду бузург ба футбол таваҷҷӯҳи зиёд дошта, як дастаҳои дӯстдори худро доранд. баъзеҳо пайдоиши футболро ба Англия марбут медонанд. агар расман таърихи ба вуҷуд омадани футболро донистан хоҳем, он тақрибан миёни солҳои 1840 дар Англия ба роҳу равиши замонавӣ дониста шудааст, вале аввалин қоидаҳои ин навъи варзиш, яъне футбол, соли 1848 навишта шудааст. яъне аввалин футболи замонавӣ дар Англия пайдо шуд ва соли 1863 Федератсияи футболи Англия таъсис ёфт. ҳамин гуна аввалин бозии футболи байнахалқӣ миёни дастаҳои Англия ва Шотландия соли 1872 баргузор гардид ки натиҷаи бозӣ мусовӣ шуд. барномаи пайдоиш буд. комёбу сарбаланд бошед.